бо тағйирёбии иқлим хоҷигидорон барои парвариши зироатҳо роҳу усули мутобиқгардонии киштро вобаста ба обу ҳавои мавсимӣ мусоид менамоянд. соли дуюм аст ки дар вилоят кишти зери плёнкаи пахта ба роҳ монда шуда, таҳлилҳо собит намуд, ки раванди парвариш ҳосилро афзун карда метавонад. технологияи мазкур имконият медиҳад, ки аз 1 гектар замин аз 50 то 70 центнер ҳосил ба даст ояд. илова ба ин, истифодаи қувваи корӣ масраф гардида, каланди байни қатор аз алафҳои бегона тоза кардани ниҳолони пахта сарчинкунӣ вуҷуд надорад. Плёнка баробари нигоҳ доштани намнокии замин намегузорад, ки алафҳои худро сабзида барояд. тавре мутахассисони соҳа иброз медоранд, дар ҳолати дуруст ба роҳ мондани технологияи парвариш ҳосилнокӣ зиёд мешавад. Кишти зери пленка афзалияш аз он иборат ки якум дар ҳар як гектар миқдори ниҳолҳо нисбат ба кишти муқаррарӣ 2-2.5 баробар зиёд. Агар кишти байни қатори 60 сантиметр ҳисоб кунем, агар қариб 150 000 бех як гектар ваянда номаш ниҳоланда, агар 76 сантиметр ду қатораш ҳисоб кунем, агар зиёда аз 240 000 бех ниҳол мешавад. ва бо назар доштани он ки мо зери плёнка киш мекунем, муҳлати кишти ин зироат барвақт аст ва барвақттар мешавад ва нисбат ба киштҳои муқаррарӣ ки мо мегузаронем, ин камаш 15-20 рӯз пеш пахта мепазад. Ман соли гузашта дар яке аз хоҷагиҳои деҳқонии ҷавонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аллакай 28 сентябр ба хоҷагӣ 58 центнер ҳосил гирон ҷамъбаст кард. Истифодаи об ҳам самаранок аст, зеро дар он байни қаторе ки мо плёнка пӯшондагӣ намии мӯътадили дар хок нигоҳ дошта мешавад. хусусан ҳангоми ҳосилбандӣ бояд ин ки намии замин 65-70% бошад ва ин имконият медиҳад ки ҳосилбандии пахта хеле зиёд шавад. аз рӯи гуфти хоҷигидорон, ин усул аз ҳар ҷиҳат фоидабахш буда, барои деҳқон нафъи калон дорад. ҳангоми кишти байни қатори 76 сантиметр дар 1 гектар 210-230 000 бех ниҳоли пахта мерӯяд. ин усул имконият медиҳад, ки ҳаҷми истеҳсоли пахта афзоиш ёбад. ин таҷриба дар хоҷагии деҳқони ноҳияи Ашт натиҷаи дилхоҳ ба даст дод. кишти зери плёнка чихеле ки ба ҳамагон маълум аст, ин чизи навтарин дар вилоят буда. соли ҷорӣ дар ноҳияи мо низ чихеле ки қайд кардем киш карда шуд. якум бартарияти он аз он иборат мебошад ки тухмиҳои босифати элитӣ дар кишти он истифода бурда шуд. зери плёнка инчунин ғизодиҳии аввал низ гузаронда шуда, плёнкаи он пӯшонида шуд, ки дар натиҷаи он ҳам намзахираи об мавҷуд буда, аз алафҳои бегона тозакунӣ ҳам аз байн рафтааст. инчунин сарчинкунӣ ҳам гузаронда нашудааст. ба ин нигоҳ накарда соли 2025 зиёда аз 45 сентиметр дар он ҳосил гирифта шуда. соли ҷорӣ мо ният дорем ки дар майдони кишти зери плёнкаро бо усули ҳамин инноватсионӣ баробар зиёд намуда ҳосилнокии онро бардорем. кишти зери плёнкаи пунбадона заминро аз эрозия эмин нигоҳ медорад ва таркиби хоку ғизонокии онро бой мегардонад. ҳангоми обёрӣ қабати ҳосилхези замин шуста намешавад. илова ба ин намнокии хок то дер боқӣ мемонад. ин тадбир барои нашунамоии ниҳолони пахта кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. кишти зери плёнкаи пахта барои хоҷагиҳои деҳқонӣ бисёр манфиати калон дорад. ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ, ҳам аз ҷиҳати гузарондани корҳои агротехникӣ бисёр сабук мебошад. дар дунё ҳозир ин усули кишт бисёр тараққӣ карда истодааст, бо сабабе ки нисбат ба кишти анъанавӣ 2 баробар агар нағз агротехника ҷобоҷо кунанд 3 баробар ҳосил зиёд гирифтан мумкин аст. усули зери кишти плёнкагии пахта дар шароити тағйирёбии иқлим бисёр манфиатовар аст барои хоҷагиҳо, барое ки об сарфа мешавад, ҳам ғизое ки
дар хок ҳаст, нисбат ба усули анъанавӣ шусташавӣ, яъне ки эрозишавии хок камтар мешавад. аз ҳисоби ҳамин ҳосилхезии хок кам коҳиш меёбад. моддаҳои ғизоие ки дар таркиби хок мавҷуд мебошад дар хок нигоҳ дошта мешавад, растанӣ аз рӯи талаботаш мегирад, дигараш дар хок нигоҳ дошта мешавад, яъне ки ҳосилхезии хок сол ба сол баланд мешавад. семинаре ки дар сарраёсти кишоварзии вилоят бо иштироки муовини раиси вилоят ва муовинони раисони ноҳияҳои пахтакори вилоят, сардорони раёсти кишоварзии ноҳияҳо ва раисони хоҷигоҳи деҳқонӣ доир гардид, масъалаи кишти зери плёнкаи пунбадона мавриди баррасӣ қарор гирифт. гуфта шуд, ки як қатор кишварҳои пешрафтаи олам бо ин усул кишту парвариши пахтаро бароҳ монда тавассути техника онро ҷамъоварӣ менамоянд. дар дунё 33.6 миллион гектар пахта кишт карда мешавад, ки асосан парвариш дар зери плёнка сурат мегирад. дар ҷараёни ҳамоиш мутахассисони соҳаи кишоварзӣ, олимону масъулини соҳа суханронӣ намуда, оид ба истифодаи усулҳои инноватсионӣ дар соҳаи пахтакорӣ ибрози назар намуданд. таъкид шуд, ки кишти зери плёнкаи пунбадона аз аввали моҳи март имконият медиҳад, ки ҷамъоварии ҳосил аз даҳи саввуми моҳи август оғоз гардад. кишоварзони вилоят азм доранд, ки 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррасии соҳавӣ истиқбол гиранд.